Ассалому алейкум ба ҳама бардорои азиз, апа ва модарое ки тамошо мекунед. Ҳама шуморо хушомадед мегӯем ба канали худмон Авиакасаи Толибов. Билетҳои ҳавопаймо дорем, электронни билет ба тамоми рӯи дунё. Шумо да кадом числода дар кора, кадом моҳда дар кора метавонед да WhatsApp мо муроҷиат кунед, ё ин ки нафарои ки ҳозир дар промои эфир иштирок карда метавонед. Маромад бардорои азиз, дар промои эфир дар комментария саволотонро нависен, вобаста ба билет бошад. Шумо да ҷавоб мегардонем бардорои азиз. соатҳои кори мо ай соати 7 сар то соати 11 шаб ба вақти Москва. Дар ҳамин вақт шумо метавонед аз канали мо, аз Авиакасаи мо билет харидорӣ кунед. Авиакасаи Толибов канали мо, ман худам ҳастам Толибов, билетотона худам менависам, офорид мекунам. Баъд илипур метавонед билет харидорӣ кунед. Билетҳои поезд, билетҳои автобус дорем бардоро фақат дохили шаҳрҳои Россия. Касе да ки билети поезд дар кор бошад ё ки самолёт. Билетҳои самолёт ба тамоми самт, ба тамоми ҷо хулас билет ҳастанд. Ба Европа меред бардоро, ба Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон. Куҷое ки шумо да билет дар кора, ай Москва мегирем, ай Душанбера мегирем, ай любой ҷо, дар куҷое ки набошед билетона гирифтан мегирем. Электронни билет мешавад бардорои азиз. Шумо сурати паспортро мекунед дар WhatsApp, тамом мо билетҳои шуморо менависем. Чӯкор мекунем дар WhatsAppтон бо суратша мепартоем. Маромад кунед, касе ки ҳозир дар промои эфир аст, бардорои азиз, дастгирӣ мекунем, дастгирии канал мекунем, дастгирӣ шавад ва саволотон бошад оиди нарх навои билет, ҳозир дар ҳамин промои эфир пурсен, нависен. Ман ҳаминҷа дар пеши компютер шидагиам. Мақсад нарх навои билета шумо да гап мезанам ки ҳамин рӯза нарх навои билет чӣ хел шидистай, чанд сум шидистай, арзон аст, қимат аст. ҳозир ҳаминҷа мефаҳмем якҷоя шумо қатӣ. Ина маромад кунем бардоро. Ногуфта намонад ки мо зиёдаи 3 сол мешавад дар ҳамин соҳа кор мекунем бардоро. 3 сол мешавад ки дар ҳамин соҳа кор кардистем, худоро шукр. Саволотон бошад пурсен, то ҷои медонистагимон, то ҷои чизе ки мефаҳмем хумон шумо да гап мезанем. Вобаста ба багажа, ба намедонам, билетон ягон чиз дорад, пеш мекунед, ақиб мекунед, мақсад мешавад бардоро. Билетҳомон возврат дорад, числош ҳаллиш карда мешавад. Хулас чӣ хеле ки шумо да маъқулай, чӣ хеле ки удобна бошад гуфтиам рӯсо. Салому алейкум бародар, бурдбориҳо чанд рӯз ака дар эфир набуден, лайка гир. Гап нест акаи Дилшодҷон. Ва алейкум салом бародари азиз. Яке ай подписчикои пешқадами мо ҳамин акаи Дилшодай. Раҳмат ака барои лайк. О ака, мо дар эфир, мақсад вақт ки шавад эфир мекунем. Эфир набаромад, вақте ки мо эфир набаромадем, мақсади маъноиро надорад ки мо кор накардистем бардоро. Мо ҳар рӯз кор даем. Бардоро ки мо билет мегиранд, мо рӯзои якшанберам кор мекунем. Шанбе, якшанбе мақсад кор. Ҳамин як ҳафта 7 рӯз корай. Выходное нест бардоро. Мо эфирам ки набароем, дар WhatsApp ҳастем. Ай соати 7 саҳар, ҳамин вақти Москва то 11 шаба. Шумо метавонед бардоро занг занед. Занг заден, ҷавоб надодем бардоро, сообщение нависен. Агар сообщение нависанда хуш надорем бародари азиз, як галасовойка, як 10 секундтай, 15 секундтай галасовойка, ҳатман ҷавобтона метиҳем бардоро. Якам обично мо тез ҷавоб метиҳем. Касе ки менависа, касе ки занг мезанад, бисёри вақт дарав зангода ҷавоб метиҳем. Давлатзода Суҳайли, чанд сумаи билет ака? Сози хуби ака. Худоро шукр бародар. Раҳмат, шумо сози хубен. Билет киҷо чанд сумаи бародар? Шумо нагуфтен. Ай киҷо ба киҷо, кадом рӯза? Интернет салон нависад 10 октябр, Москва Хуҷанд. Ҳозир мебинем бародар. Москва Хуҷанд 10 октябр. Так, 10 октябр. ҳозир як дақиқа мебинем бародаро. Маромад ки
тон бошад ҳаминҷа навистан гирен 1 соат эфир мекунем. Ҳамин да эфир нарх навор фақат мезанем. ҳар чи саволе ки дорен вобаста бошад бо нақсарай саволотуна додан гирен. хоб бародар пурсида буд Москва Хуҷанд 10 октябрда 19900 рублей бародар. Варианти арзонаш 19900. Багаж дора, багаж қатъи ай дамади фасай, ами варианти арзон ами меша. Москва Душанбе Давлатзода 18 август. хоб боз як дақиқа ширина. 18 август. 18 август ҳозир мебинем бародар. шумо лайка бизанем бародаро. хоҳиш мекунам лайка дариқ надорем. чӣ гуфтем бародари азиз? лайкотуна бумонем бародаро. хоб 18 август Москва Душанбе. так 23300 рублей бародар. 18 август 23300 мешавад. нархи билет ай Москва ба Душанбе рафтан. так аэропорташ Внуково бародари азиз. ай ҳама арзонаш Внуково астай. баъд Жуковский рам аст, Домодедово ҳастай, некем хаиш фарқ мекунад. варианти арзон шумо гап мезанем вақте ки мақсад шумо мепурсем, мо ай ҳама аввал варианти арзонша чӣ мекунем. як ҷаҳон ташаккур барои хизмат расонӣ. поделиться барои ёру дӯстон расондем. 1000 раҳмат акай Дилшод. бародар дасти дарда набинад. Жуковский Жуковский 10 август дар кора бародар. иҷа нависен числоша нависену моҳша гап назадем. бародари азиз аму билета моҳшам гап занем, числошам гап занем, барои чӣ ки ҳар рӯза билет ҳар хела. ин ай рӯз нарх наво дигаи мақсад пагайна сентябр. Дилшод 23 ай Внуково аста. нависай Жуков 10 интернет подводить мекунад. мечаспад хай техника. 10 октябр да бародари азиз 27100 рублей. Жуковский Хуҷанд. эфирмон як намуде часпидесае ки бовар кунед. бародари азиз шойхе боша. Я Аллах. Алхамдулиллах.
хулас эфир моғам додисай неким хай эфира давом метем бардора эфира намекишем амиҷа нафар омадан саволошона ки додан саволошонда ҷавоб мегардонем. ина маромад кунем бардораи азиз. нарх навои билета метавонем дар прямой эфир пурсен. Я Аллах. Эфирмон часпидесай бардоро. Хай давомш метем амхи. Касе ки навдро омадеса хуш омадем бардоро. нарх навои билета метавонед дар ин прямой эфир пурсен. ҳозир ман ҳаминҷа мебинам шумода гап мезанам. Ки да ай куҷо ба куҷо дар кораи кадом рӯза нарх навоша нависед. числоша нависед, ман ҳозир ҳаминҷа мебинам. чор нафаре ки тамошо доред хуш омадем бардорҷуно. авиакасаи Толибовай. агар меҳмон бошен подписатсия кинен. билетҳои электронӣ дорем ба тамоми дунё. маромад кинен. ака имрӯз эфир камтар часпидесай. о акаи дилшод эфирмон часпидесай ака. хаям хеле ака ами техника як ду рӯз хушрӯ кор мекунад бо мебинӣ яхе вақт эфиромон гарини хушрӯ мерава. ӯзи ҳам хешидесай. ҳам овозон биёяд бардоро мақсад аму буфаҳмед мара сообщениҳои шуморо ман дидестам. ҳаминҷа нависен. ҳозир дар прямой эфир мебинем касе дар киҷо ба киҷо билет дар кора мебинем бардоро. ана баъд касе ки эфир дар иштирок карда наметавонад ё ки ҳозир вақт надорад савол ҷавоб карданда ҳамин номерои моро як скриншот кинен ё ки ҳозир сохранид кинен дар телефонотон. кае ки бекор шидем бардоро занг занем гап мезанем ё ки сообщение нависен. билет хариданӣ бошем маромад муроҷиат кинен. мо то соати 11 шава дар хизмати шумоем. ай соати 7 сар ба вақти Москва. чӣ гуфтем бардоро? билет шумо ягон ҷо намерен, ягон ҷо кашокашу давудав намекунен. ҳамин сурати паспорта ака рӯӣ мекунӣ тамом. билетано мегирем рӯӣ мекунем бардоро. видеои моро метавонед тамошо кунед дар YouTube. 3 сол мешад дар ҳамин соҳа кор кардистем, кор ва фаъолият кардистем. худоро шукр, алҳамдулиллаҳ. барои ин баъд дили пур метавонед маромад кунед. хуш омаден касе ки ҳозир эфир даромадеса апҳои азиз, модарои азиз, касе ки моро тамошо мекунад хуш омаден. ина марҳамат кинед. бахшиш мепурсем ака эфирмон камкам мечаспад. апа модаро бардораи азиз. хай чӣ илоҷам эфира давом метем. як соат ранги ҳарвақта эфир кӯшиш мекунем як соат эфир кунем. хай саволотонро ҷавоб гардонем.
мо ҳамҷа эфир мебароем ба хотири шумо бардоро ки суҳбат кинем, як камчақ кинем, шумо бинед ки мо мақсад мо гум нашидем. хай ҳаст бардоре ки менависанд ба WhatsApp менависанд ки ака эфир кар мекунем, ака кеҷо шидем. Москва хуҷанд 10 октябр, Жуковск. Дидам ака 27 ҳастай. 27100 ҳозира шуда. Хай намедонам ака бо чи то моҳи октябр қариб 100 бор алиш меша бародар. Агар ждат кини мумкин арзон шава ё мумкин қимат шава, ҳамин масъалада мо ҳеҷ гуфта наметавонем бародаро. Ака ҳами кай арзон меша билет, мо ждат кинем. Ман мегум ака ҳеҷ чиз аниқ нест, мо намедонем. дар ҳақиқат ҳеҷ чиз аниқ нест бародаро, мо худмон намедонем. Агар ки бидонем шумо дар гап мезанем ки фалон рӯза билет арзон мешавад. амрӯза ждат кинем гуфта некем ихе нест бародаро. ҳеҷ чиза мо намедонем, ҳеҷ чиз аниқ нест. Так, бародари азиз, апа модаро, эфир ба фикрам намешавад. беҳад часпидесай. ана ҷамъбастиш мекунем бародарҷоно. як 5 минути дигар эфир беса, баъд ҷамъбастиш мекунем ки беҳад часпид, ғам додесай. бародари азиз, эфира хай ҷамъбаст мекунем. номерои мо дар рӯи экранай, охириш 5497 сохранид кинед. ҳозир инам баъди эфир метавонед дар WhatsApp мо нависем ё ки занг занем, билетона гирифта метиҳем. касида ки акиҷо ба киҷо билет дар корай, дар WhatsApp бардоро занг занем ки эфир мо нашид, часпидесай. ба ҳамин хотир эфира ҷамъбаст мекунем ҳозир. саломат бошем бародарҷоно, худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда. Эфир часпид аку, нашид эфир.
ина номеро бардоро, номерои WhatsApp гирен ҳози да WhatsApp касе ки тамошо кардиса бошад да WhatsApp мон билет харидонӣ кардани бошен ё ки метонем просто нархшам пурсен ай киҷо ба киҷо дар кора пурсидан навистан ягон ҷои чӣ надорад бардоро пурсидан чизаш бепулай бардоро касе да ки киҷои билет дар кора марамат да WhatsApp нависем пурсем бардоро 11 WhatsApp худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда.